дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид воқеъ дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мубоҳисаҳои умумии иҷросияи 78-уми Маҷмаъи умумии Созмони Милали Муттаҳид баргузор гардид. зимни иштирок дар кори иҷлосия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нутқи пурмуҳтаво баромад намуданд. дар рафти суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба масъалаҳои таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, вазъи мураккаби сиёсии ҷаҳон ва таъсири онҳо ба иқтисоди кишварҳо, ташаккули иқтисоди сабз, рушди тавлиди энергияи сабз, мушкилоти глобалии сайёра аз ҷумла тағйирёбии иқлим, талошҳои муштарак баҳри пешгирии аз офатҳои табиӣ ва ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба ҳалли мушкилоти обӣ ва иқлимии сайёра ҷалб карданд. таъкид гардид ки дар шароити ҳассоси имрӯза ҷомеаи ҷаҳонӣ беш аз ҳар замони дигар ба ҳамбастагӣ ва эътимод ниёз дорад. терроризм, ифротгароӣ ва ҷиноятҳои муташаккили фаромарзӣ, мусаллаҳшавии бошитоб, инчунин авҷ гирифтани ҷанги сард ба пойдории сулҳу субот, амният ва рушди байналмилалӣ таҳдид мекунад. ҳамзамон бо ин оқибатҳои хатарбори тағйирёбии иқлим, гармшавии шадид, обхезӣ, хушксолӣ, сӯхтор ва дигар офатҳои табиӣ, камобӣ ва гуруснагӣ хатари ҷиддӣ эҷод карда истоданд. дар ин зимн саъю талошҳои муштарак ҷиҳати рафъи ин хатару таҳдидҳо ва расидан ба ҳадафҳои рӯзномаи 2030 амри ҳатмӣ гардидааст. аз ин лиҳоз мавзӯи ҷаласаи 78-уми Маҷмаъи умумии Созмони Милали Муттаҳидро зери унвони барқарорсозии эътимод ва ҳамбастагии ҷаҳонӣ, суръат бахшидан ба амалҳо оид ба рӯзномаи 2030 ва ҳадафҳои рушди устувор дар самти сулҳ, шукуфоӣ, пешрафт ва устуворӣ иқдоми саривақтӣ шуморида аз он истиқбол менамоем, таъкид доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. таъсири тағйирёбии иқлим дар саросари ҷаҳон афзоиш меёбад. паёмадҳои манфии ин раванд дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон аз ҷумла дар Тоҷикистон аз падидаҳои хеле нигаронкунанда мебошанд. дар ин зимн президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон ба чаҳорчӯбаи сендай оид ба коҳиши хатари офатҳои табиӣ ки ба мусоидат дар такмили низоми огоҳсозии бармаҳал, афзоиши сармоягузорӣ ва расондани кӯмаки молиявӣ ба кишварҳои рӯ ба тараққӣ ва камтараққӣ равона гардидааст, аҳамияти хоса медиҳад. обшавӣ бо суръати пиряхҳо яке аз манбаи асосии оби тоза, андешидани тадбирҳои мушаххас аз ҷумла пажӯҳиш, ҷамъоварӣ ва коркарди маълумот ва ҳамкориҳои амиқи байналмилалиро тақозо мекунад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи кишварҳои аъзо барои ҳамкорӣ дар қабули қадномаи Маҷмаъи умумии Созмони Милал дар бораи эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо изҳори миннатдорӣ карданд. аз натиҷаҳои бобарори конфронси байналмилалии Созмони Милали Муттаҳид оид ба шарҳи фарогири миёнамуҳлати ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ёдовар шуда, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори бовар намуданд ки татбиқи ӯҳдадориҳои дар конфронс гирифтаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафи шашуми ҳадафҳои рушди устувор ва ҳалли дигар масъалаҳои байналмилалии вобаста ба об мусоидат хоҳад кард. соли 2024 дар шаҳри Душанбе конфронси сеюми сатҳи баланд оид ба татбиқи 10-солаи об барои рушди устувор, ҳамчунин соли 2025 конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. интизор меравад ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин чорабиниҳои муҳими байналмилалӣ иштироки фаъол хоҳад дошт. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар рӯзномаи глобалии об ва иқлим ҷиҳати рушди ҳамкориҳо миёни кишварҳо ва созмонҳо дар ин ҷода минбаъд низ талош хоҳад кард. таъкид гардид ки дар шароити муосир ташаккули иқтисоди сабз яке аз вазифаҳои мубрами инсоният гардидааст. истифодаи самараноку оқилонаи захираҳои фаровони гидроэнергетикии Тоҷикистон метавонад барои рушди тавлиди энергияи сабз дар минтақа заминаи мусоид фароҳам оварад. вобаста ба вазъи сиёсӣ дар минтақа ва ҷаҳон сарвари давлат оид ба талошҳову ташаббусҳои созандаи Тоҷикистон аз ҷумла қабули стратегияи миллии мубориза бо терроризм ва ифротгароӣ барои солҳои 2021
2025 و در سال 2024 در همکاری با جامعه جهانی در دوشنبه برگزار کردن کنفرانس نوبتی بین المللی اوید به مبارزه با تروریسم و مبلغ‌گذاری آن اندیشه‌رانی کردند. پرزیدنت کشور همبستگی فرهنگی، بشردوستانه، اعتراف متقابله عرف و عادت و اعتقادات گوناگون جامعه جهانی را تاکید نمودند. در این جاده سرور دولت قید نمودند که تشویق و ترغیب غایه‌های تحملگرایی و صلح و دوستی بهترین وسیله مقاومت به ایواانگیزی، تفرقه اندازی، تعصب، خشونت، افراطگرایی و تندگرایی میباشد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با اطمینان ابراز داشتند که کشورهای اعضای سازمان ملل متحد در همکاری برای حل مشکلات گلوبالی سیاره سعی و تلاش سازنده خواهند کرد.